ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапон дар экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. салому алайкум. хонаи фурӯшӣ хуросон на шаҳри ваҳдат. хуросона инҷа тарафи ҳайкали модар рафтан, ин тараф 200 метр ҳайкали модар, ин тараф тарафи балниса 1 километр нарафта балниса мешавам боло бозорчаи Гулистон. ба ин тараф 1 этаж, неми 1 этаж ҳамон хонаи фурӯшӣ. ин тараф раҳ дора, раҳша мерем. хона якхонага тамоми ремонтш аст. на тараф кухниш خیلی کم طرف لیمون برام لیمون کنم. این در مدرد دست چپ دستی راست چه وجد خونه و بانیش یک جایا. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Фарход, деҳаи Шафтолу Боғш мегӯянд. 3 дар хонаи 6 сотиқ замини бардро. дӯстони азиз, хай шумо дидестем ки хона дар чӣ ҳолатае. дар деҳаи Шафтолу Боғ нархи хонаро 280 000 сомон мегӯянд. бо савдои хуб ҳам мешавад. дар наздики хона мактаб, магазин, масҷид ҳам ҳастае. оби сведе ҳастчай, дарвоза дорад. 4 тарафи хона бо симблоқати маҳкам кардаги бардро. хай дидестен нархи хонара 280 000 сомон мегӯянд. ба курси имрӯза 2 389 000 рубл мешавад. 3 дар хона 6 сотиқ замин. ана дидестен хай дар чӣ ҳолата. марҳамат кунед дар номерҳои 8586 занг мезанед. маълумоти пурру аниқтари хона метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед.
дӯстони азиз, севимин эълони мо квартираи фурӯшии арсае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр кӯчаи Айнӣ мебошад. Срочно фурӯхта мешавад. Хона дар 9 километр қарор дорад. доми 4 этажа дар 3 этаж айни ҳол квартира қарор дорад. Дӯстони азиз, ана открити лесенсия дорад. кӯчаи Айнӣ хонаи барак мебошад. ҳамаш назар ба хонаҳои мобайн камёнтар аст. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. хулоса ҳама намуд маршрутка автобус ба ҳама самтҳои шаҳра меравад. зимистон отопление кор мекунад. мебелош туҳфа. дар наздикии бозорча гимназия, поликлиника, бозорча, мактаб, оби светам доимӣ ҳастай. ва дӯстон, нархи хонара 290 000 сомон мегӯяд. дар шаҳри Душанбе кӯчаи Айнӣ 9 километр ба курси имрӯза 2 миллион 474 000 рубл мешавад. ба ҳама чизу чора қарди фурӯхта мешавад. вариантҳои алишам ҳастай. ба ягон духонага қарди иваз карда мешавад. бо соҳиби хона кайд карда, мисол дар болош сум метиҳем. маълумот ки дар номери WhatsApp муроҷиат карда маълумот пурра андиқтари хонаро метавонед аз худи сӯҳбат дастрас кунед. дӯстони азиз, WhatsApp мо барои реклама кардан чизе ки доред мошин, хона, замин, квартира, марҳамат кунед дар WhatsApp мо равон кунед. +7 960 956 318 номерҳои WhatsApp мо ҳастанд. марҳамат метавонед дар WhatsApp равон кунед. иншоалло мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. дастгиришон пешаи мост. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшии арсае ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, кӯчаи Куган, Гулов. 3 дар хона, 4 сотиқ замин. хона хулоса дидесен дар чӣ состояние. нархи хонаро 170 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза 1 миллион 450 000 рубл мешавад. марҳамат ки дар номерҳои 557 87 60 06 занг мезанед. маълумоти пурра андиқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. хона дӯстони азиз, 4 тарафаш бо симиблок маҳкам кардагия. хай дидесен 4 сотиқ замин аст. 3 дар хона дар шаҳри Бохтар. кадме ки аз шаҳри Бохтар мисол хона гуфтагӣ бе хонаҳои ремонтош навкардагӣ, ремонтҳои замонавӣ. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшии арсае ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Саъдии Шерозиш мегӯян. дар хонаи 3 сотиқ замин. хона хулоса кришааш пӯшонагиай. хона бо хишти лои бардоштагиай. нақша 85 000 сомон мегӯяд. шикатур кардагӣ, стияж кардагиай. медрои хулоса дар тизар мечаспонӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Саъдии Шерозӣ бардоро. нақша 85 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза 725 000 рубл мешавад. марҳамат дар номерҳои 934 57 72 73 занг бизанед. маълумоти пурра андиқтари хонаро аз худи сӯҳбат дастрас кунед. аз ҳаматон хоҳиш мекунам бардор лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. ман медонам ки ҳаматон хонаи арзон кофтесен. фақат метавонед хонаи арзон аз канали Насим Деҷе дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашмин эълони мо хонаи фурӯшии арсае ки қарор дорад дар шаҳри Леваканди Сарбанд. 4 дар хонаи 4 сотиқ замин дар деҳаи Вахш қарор дорад. хулоса бодро дидесен хона тайёрай барои зиндаги канай. медро як шикатуруш кардагие мавҷуд тайёрай. хулоса нархи хонаро 180 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза бигирем 1 миллион 535 000 рубл мешавад. дидесен хай дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкамай. дарахтҳои мевадиҳандаам дорад. марҳамат бо нархи арзон 4 дар хона 4 сотиқ замин. марҳамат дӯстони азиз, занг мезанед. маълумоти пурра андиқтари хонаро аз худи сӯҳбат дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшии арсаи хонаи заминӣ ҳавлӣ дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати деҳоти Даҳана, деҳаи Хоҷачархӣ. 4 дар хона бо як веранд бо тамоми шароитҳояш. анборхона, оғилхона, кардонхона ҳам дорад. майдони назди ҳавлигии хона 50 сотиқ мебошад ва 14 гектар дигар замини чоргоҳ, ҷангал ва боғ дорад.
нархи хонаро дӯстони азиз 270,000 сомонӣ мегӯ. мега боз савдои хуб ҳам мешавад. ба курси имрӯза 2 миллион 303,000 рубл мешавад. марҳамат дар номерҳо 988 14 81 48 занг бизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. раҳмати калон шербачаҳо барои дастгиридон лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписия кунед. иншоалло ки боз навбари оянда хонаи фурӯшида пешкаш мекунем. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад. хунованд ҳамаи мо бошбура соҳиби хона, соҳиби мошини хуб гардонад. то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.